ва ба кор таъмин намудани муҳоҷирони ба ватан баргашта. вақте ки шумо загранпаспорта гум мекунед, баъди соли нав официални кор кунед, патента проделит кардан мешавад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат то охирша тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳанд донистан аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебурад бинависонен, проверкаи запрет мекунад. ярмаркаи ҷойҳои корӣ барои муҳоҷирони ба ватан баргашта. маркази байналмилалии рушди сиёсати муҳоҷират дар ҳамкорӣ бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии Иттиҳоди Аврупо рӯзи 4 декабри соли равон ярмаркаи калони ҷойҳои холии кориро ташкил мекунад. яъне ки муҳоҷироне ки ба ватан баргаштагияну беҷои кор мебошанд, айни ҳол вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 4 декабри анаҳамин сол ярмарка барои кор қабул кардан ташкил мекунад. ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гашта, мақсади асосии он дастгирӣ ва ба кор таъмин намудани муҳоҷирони ба ватан баргашта, ҷавонон ва занон мебошад. дар доираи ин чорабинӣ баргузор намудани суҳбату вохӯриҳо ҷолиб бо корфармоён ва гирифтани машваратҳои ройгон оид ба муҳоҷират ва роҳҳои дарёфти кор дар кишварҳои хориҷӣ дар назар дошта шудааст. яъне ки ин ярмаркае ки баргузор мегардад, тамоми ҷавонон ва тамоми занон метавонанд иштирок кунанд дар иҷа машваратҳои бепул, яъне гузаронида мешавад барои ба кор таъминкунии анаҳамин муҳоҷироне ки ба ватан баргаштагиянд дар хориҷи кишвар. дар ярмарка марказҳои таълимӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва созмонҳои байналмилалӣ низ ширкат варзида ба муҳоҷирони ба ватан баргашта ва дигар корҷӯён ҷойҳои хуби кориро пешниҳод менамоянд. дар маҷмӯъ дар ин чорабинӣ ҳудуди 150 корхонаҳои давлатӣ, хусусӣ ва таълимӣ ширкат меварзанд. ин ярмаркае ки ташкил мешавад рӯзи 4 декабр, 150 корхона дар оҷа иштирок мекунад барои шаҳрвандонро ба кор қабул кардан ва тамоми хоҳишмандон метавонанд ки рафта дар он ярмарка ширкат буварзану худшона ба ҷои кор таъмин кунанд. ин буд як информатсия аз ҷониби вазорати меҳнат, муҳоҷират барои тамоми нафарҳое ки мехоҳанд соҳиби кору фаъолият шаванд. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳед границаи Қазоқистон биред ва дарҳол бигзарену очират наистед, номерое ки мебурад занг бизанед, бо нархи арзон шуморо границаи Қазоқистон мегзаронанд. алишер нависонда. ака ин қонунора айкиҷо меёбӣ ту? бародарои азиз, як гапе ки ман доим дар видеоҳо мегӯм, мо ягон чиза беасос гап намезанем. ҳар чизе информатсияи даставернияй баъд мо видео мекунем, дар борааш суҳбат мекунем. касоеде ки маъқул нестед, хубаш тамошо накунед. мо ба фикрам ягон чизи зараровар ба мардум пешниҳод намекунем. Насриддинов нависондай. Салому алейкум акаи Сорбон. ман моҳи август омадам. аз Москва ба Тоҷикистон омадам. загранпаспортум дар Тоҷикистон гум кардам. загранпаспорти нав гирифтам. ман метавонам рафта ба Москва, мигратсиони карта работа будам, буромадам. вақте ки шумо загранпаспорта гум мекунед ва загранпаспорти нав мегиред, дар фурудгоҳ мисол аз шумо пурсупос мекунанд сабаби иваз кардани загранпаспортона ва шумо дар ҳамин ҳолат хушрӯ гуфтугӯ карда бутонед ва сабаби иваз кардани паспорта ки хушрӯ фаҳмода бутонед, ягон мушкилӣ барои Россия дар омадани шумо намешавад. як нафари дигар нависондай. Ассалому алейкум. чӣ хел фаҳмем депортатсия ҳаст ё не? дар аввали видео мо дар ин масъала гуфтем, ҳамон одамо да бинависен, проверка мекунанд. як нафари дигар нависондай. Салому алейкум бародар. чӣ хел бо шумо тамос гирем? бародарҷон, савол дошта бошед дар ҳамин комментария бинависон, насиб бошад ҷавоб мегардонем. адиба Сатор нависондай. Салому алейкум акаҷон. илтимос ба саволи мо ҷавоб диҳед. ҳамаи документҳом 100% не ки аминама колокольчикаш сурх шудагӣ. дар айни рафтан проблема намешавад. пешакӣ раҳмат. агар ки регистратсияи коғазитонам бошад то айни ҳол, не мушкилӣ намешавад. агар ки набоша у приложенида галочкаи сирх баромадагӣ бошад, яъне шумо берегистратсия бидантона маълум мекунам. Бердиқулов нависондаед. ака аблава тамом шудаед, мешава рафта. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расид, нақша пурра иҷро шудагиаед. Салимҷон нависондаед. Ассалому алейкум ака. Питерда баъди соли нав официални кор кунед.
патента проделит кардан мешавад. Агар трудовой договор дошта бошед, дар ҳар кадом шаҳри Россия ки бошед, бале мешавад проделит кардан. Хулиган нависондаи. Салом акаи Сорбон. Ман дубор граница пересекат кардам. Дубор гости гуфтам гузаштам. 3 моҳ буд чӣ сберма маҳкам карданд. МВД сообщение омад, ман нарафтам, омадам Тоҷикистон. Метавонам 3 моҳ баъд рафта. Савола ҷавоб медодем. Бародари азиз, ҳамин мигратсиони картаи госсиқати вақте ки шумо берун аз Россия мебароед, طبق تغییرات‌هایی که در فدراسیون روسیه برای شهروندان خارجی شدگی شما بعد 9 ماه حق دارین که باز به فدراسیون روسیه سفر کنین و MVD که کارت شما را محکم کرده باشد یعنی نام شما در 4 نهالتیدگی. ظریف نویسنده. السلام علیکم برادر سوربون. پیش از همه الله از شما راضی باشد. سوال چنین است. پاتنت من را انولировать کردم. از حساب уведомления نکردن. 0825 ولی ما همین ماه نوامبر خبردار شدیم. من аллакай аз Россия баромадам. Метавонам баъд аз 3 моҳ рафта документ гирам. Патенти пешинам 230125 срокаш тамом мешавад. 230125 ки боша то 0126 шумо 1 сол мешавад. Ана ҳамон патента гирифтантуна. Ва аз рӯзе ки аннулировать шудагиаи патент аз ҳамон рӯз боз 1 сол ҳисоб мекунед барои айсари нав документ кардани худтон. Чунки патент аннулировать шавад то муддати 1 сол дигар шумо патент гирифта наметонед. Тоҳирҷон нависонда. Салому алейкум ака. Ман уведомление надоштам. Патент аннулировать мешавад ё не? ҳуҷҷатҳоям дар қайди Москва мебошад. Аммо ман барои 1 моҳа ба Новосибирск омадам. Оё патент аннулировать мешавад? Уведомление накарда бошед агар трудовой договортон бо патентон бале аннулировать мешавад бародари азиз. вақте ки шумо патент мегиред то муддати 2 моҳ дар Федератсияи Русия муҳлат доред ки патент ва трудовой договори худтона ба МВД Русия уведомление равон кунед. Дар ҳолати накардан аннулировать мешавад. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошад бинависед дар комментария. Худованд хоста бошад ҷавоб мегардонем. Зинда ва сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.